Падарам розӣ шуданд тӯямоба. Боз гуфтанд, ки ба шумо як хона тӯҳфа мекунанд, як мошин ва як бизнеси тайёр. Бизнес? Но якта нюансаш ҳаст: шумо бояд падари мана дадаҷон гуфта гардед. Сифта накун. Дадаҷон мегӯед. Не, охи, то бача кӯча ма дадома дадоҷон намегӯму. Тоба ки, ой, сали обрӯ ҳай, обрӯ ҳай. Бовар кун. Я мана вай қарздор. Ҳа. Кага мечам гуфтагиш ба як ман шуд. Бидако, шумо қарздор ман? Ҳай ҳазор. Таната пашти. Задо. О, ако, пула кай медид сосиама? Ами қарздор? О, ако, пула ҳозир едид, шумо адо мекушам, фаҳмидида? Мо се кас мо мекушам, ако. Ҳозир як минут, як минут, ҳал монам ма. Ҷон дилам, ҳатто телефон телефон кунед.